дарёи аз ҳама дарозтарин дар ҷаҳон. дарозтарин дарё дар ҷаҳон дарёи Нил мебошад. дарозии дарёи Нил 6671 километрро ташкил медиҳад. вале баъди таъсиси обанбори Насер дар болотари сарбанди Асуан дарозии он кӯтоҳтар гардид. агар эстуарии Парараро аз ҳама сарчашмаи дурдаст ҳисоб кунем, дарозии дарё тақрибан ба 6750 километр мерасад. вулқони баландтарини амалкунанда дар ҷаҳон Охос дел Саладо дар сарҳади Чили ва Аргентина вулқони аз ҳама баландтарин дар ҷаҳон мебошад. баландии он 6887 километрро ташкил медиҳад. кратери вулқони калонтарин дар ҷаҳон. дорои кратери бузургтаринро вулқони Тоба дар шимоли қисми марказии Суматраи Индонезия мебошад. ба масоҳати он ба 1775 километр мерасад. ин вулқони хомӯшшуда аст. охирин маротиба 75000 сол пеш хуруҷ кардааст. вулқони бузургтарини амалкунанда дар ҷаҳон Мауна Лоа, Гавайхо, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дорои 120 километр дарозӣ ба 50 километр масоҳат аст. маҳлули оташангезаш дар ҷазира масоҳати беш аз 5125 километр квадратиро ташкил медиҳад. аз соли 1843 ӯ аз ҳисоби миёна як бор дар 3.6 сол хуруҷ кардааст, вале аз соли 1984 хомӯш аст. кӯҳи баландтарин дар ҷаҳон Мауна Кея, яъне кӯҳи сафед дар Гавайхо, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баландтарин дар ҷаҳон мебошад. аз пояи он дар таҳи уқёнуси Ором то қуллааш 10250 метр ташкил медиҳад. гарб дар сари он аст ки 6000 метр хамиши ӯ дар таги об аст ва танҳо 4205 метри он дар баландӣ аз сатҳи баҳр мавҷуд аст. умуман ӯ аз Эверест 1357 метр баландтар аст. қуллаи баландтарини кӯҳӣ дар ҷаҳон кӯҳи Эверест баландкӯҳи шарқӣ дар шарқи Ҳимолой мебошад ва баландиаш 8848 метрро доро мебошад. номи худро Эверест ба шарафи генерал сэр Ҷорҷ Эверест гирифтааст, яъне генерал губернатори Ҳиндустон дар солҳои 1830-1843 мебошад. порчаи кӯҳантарини замин, кристалли хурмтарини силиконӣ аз ҳама кӯҳантарин порчаи замин ки то ба имрӯз ёфт шудааст мебошад. солшумории он 4,3 то 4,4 миллиард мерасад. ин порчаи хурдакак 100 миллион сол аз ҳами бозёфтаҳо кӯҳантар мебошад. калонтарин дарёи хушкшудаи сода дар ҷаҳон кадом аст? солҳои 1997-1998 хуанхе дуюмин аз ҷиҳати дарозии дарё дар Хитой мебошад ва ҳар сол дар давоми 140 рӯз ба пуррагӣ дар поён обҳояш хушк мешавад ва дар натиҷа хоҷигоҳҳои растанӣ камбудии обро эҳсос намуда ҷамъоварии он зери хавф мемонад. калонтарин кӯли зерях дар ҷаҳон кӯли шарқ дар Антарктида соли 1994 бо роҳи анализи радиолаксионии қитъии яхи кушода шуда буд. дар чуқури 4 километр дар зери сипари яхи антарктикии шарқӣ рӯзшуда аз ҳама кӯҳансалтарин ва тозатарин кӯл дар ҷаҳон ба шумор меравад ва дар давоми 500 000 сол тамоман аз олам канор гирифта шудааст. масоҳаташ 14000 метри квадратӣ дар бар мегирад. калонтарин ҳалқаҳои дуд дар ҷаҳон кадом аст? вулқони амалкунандаи Этна дар Ситсилия аз ҳама баландтарин ва амалкунандатарин дар Аврупо мебошад. дар натиҷаи протесси мураккаби физикӣ ҳалқаҳои дуди диаметраш 200 метра пайдо шуданд ки то 10 дақиқа нобуд намешуданд то дами ба баландии қариб 1000 метр аз сарчашмаи оташхироҷи вулқон баромаданд. ин буд чанд далелҳои аҷоиб аз олами илми ҷуғрофия.